бародаро ҳамада салом алейкум. Касе ки дар видеои пешина подсказка қарор ёфт ва ғолиб шид дар охири видео эълон карда мешавад. Ва ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагия якум комментария и танҳо барои мухлисо ва одамое ҳастае ки мехоҳанд дар бурди бозингаро ҷанговаро сум кор кунанд. Ссилка дар комментария закрепит кардагия мегзарем, регистратсия мекунем ва бо барои бонус ба даст овардан промокодам аст. Стив Джобс и ҳамун гении ҳастае ки ва гений будани худаш фахр намекунад. Яъне ки одаме ки ҳама вақт ба як намуд либос баромад мекунам, зиндагӣ мекунам, мегардам ва қинай агар мо бигем ки дар ҷаҳони технология и гений нестай. Касе агар ба ин гап розӣ набошад дар комментария бинависед. Як факти оддиш ки баъде ки компанияи Apple дигар кас руководит кардааст, баъди Стив Джобс шумо тамошо кунед ки iPhone чӣ хел хуш шид, чӣ хел ҷазир шид тараф. Ин одам коллеҷа тамом накарда партофтагия ва отказ кардагия ай личени рак. Яъне ки тамоман одаме ки баръакс кор мекунад. Ай одамои оддӣ дида. Ва ҳам хел одам ҷаҳонда пешниҳод кард компанияи Apple ки продукти ура то ҳозира дигар компанияҳо ҳаракат мекунанд ки копировать кунанд. Не ки савол дар ин ҷамъия ки чӣ ба себ, яъне ки чӣ ба логотипи Apple себай. Дар ин бора бисёр гапҳо ҳастанд. Яъне ки ҳар кас теорияи худша мегӯяд. Дар ин ҷо боша аниқшо озӣ мефаҳмед. Яъне ки Стив Джобс ва коллеги ӯ дар Возникда якум идеяе ки дар саршон мезананд ҳамин буд. Яъне ки худи себ не Исаак Ньютоне ки дар таги дарахт шидагия. Мегӯянд ку всё гениальное просто. Мисол ҳама чизи зур оддия. Якум фикри дар саршон мезананд, ҳамуро мемонанд. Не ки наметонистанд ки Исаак Ньютона худша қатъи ҳамун дарахте ки дар тагаш ӯ шиштагӣ буд монанд. Барои чӣ мақсаде ки магар ин ки ҳамун пушти iPhone-да як логотипи калон мешид. Мо бояд чӣ кор кунем ки ба ҳамин наздик шавам? Мегиранд себи холиро мемонанд ва соли 80 ира иваз мекунанд ба себи рангу ба ранг ва оҳиста оҳиста иам иваз мешава ба себи якранг ва и то имрӯза истод. Дигар тағйир нашид логотип. Ва як теория ҳаст дар бораи оне ки чӣ ба себ газидагия. Киш намонда буданд. Не, ба як гуфтае ки агар ки себа ногазида мемондан и ба помидор монанд мешид. Ва бародаро Стив Джобс ҳам дар китоби рекорди Гиннесо дохил шудагия. Барои ай ҳамада телефону макбуку айпади зуд бароварданаш не. Ай ҳамада директор основатели компанияе ки ойликаш пасттаринай. Яъне ки Стив Джобс бале чӣ хеле ки мегӯем мақсад там дарам дур ҳамчун раз компанияи хитам агар боша ту дарам дур ба ҳайс як кас кор мекунӣ ку ва ҳама бояд ойлик бигирад. Стив Джобс худаш да ойлик ҷудо кардагӣ буд. $1 не дар 1 минут не дар як сол. Бале бародаро ин ҳами қадар ай компанияи худаш ойлик мегирифт. Бале доходи основной доходи компанияш бале худаш намеомада. Ҷамо нагуфтем ки фақат дар $1 зиндагӣ мекард. Просто ки ҳамин хел ради интерес. Мисол навоз мегирем ҳозир президентон бародаро ойлик мегиранд. Президент ойлик мегирад. Я вақт Владимир Путин мегӯянд ки ту ойликота мақсад ҷамъ мекунӣ, капит мекунӣ, чӣ кор мекунӣ? Мегӯям ман намедонам ойлики ман куҷо мешава ва ки мегирад. Яъне ки даже аҳамият наметаҳам уро. Бале барое ки даромад дар дигар ҷо аст. Мақсад ям основатели компания ира доход дошт алубасу. Не ки бо вообще фихтон фаҳмидем бародаро. Билл Гейтса бисёри вақто ҳамчун ҳарифи Стив Джобс меҳисобанд. Бале ё ҳарифӣ доштанд байни якдигаришон, не ки дар соҳаи технология мақсади хеле душмани якдигаришон набуданд. Наоборот отношение хуб доштанд нисбати якдигаришон. Развитие бе конкуренсия намешавад. Ту як чизи дигарро дида ҳаракат мекунӣ ки аю зудтар бошум, ҳамин хел пешрафта мешавад ҷомеа ҷаҳон. Ҳозир технология чӣ ба ин қадар скорости баланд қадри пешрафта истад? Имрӯз як кас як намуд смартфон мебурора, савдои узур мешавад, дигар компания ҳаракат мекунад ки аю да зур бурорум айма зур шава. Ҳамин хел мо ба суръати садо развития технология пешрафта истаем. ва ҳамин хел бародаро соли 2001 Билл Гейтс Стив Джобс да хат менависа ки ӯ бояд ихтироати худаш қатъи фахр кунад. Ба гуфти ҳамсари Стив Джобс ки ӯ постоянно ин хата мехонд ва баъзе ҳолатҳо мешуд ки дар таги таксариш ба ҷош мекард. Бале бародаро мисли Стив Джобс Билл Гейтс ҳам ай коллеҷ сир кардагӣ буданд. Не ки и пеши раи ӯро нагирифт ки ӯ баъдан ҳамин одами шава ки шид. Ба фикри ман ки халал не, наоборот ҳамин кор шид ки ӯ имрӯза ҳамин хел одам шид. Агар ӯ коллеҷа хатм мекард, компания ягон кор мекард. Ин қоидаи ҳаёте бародаро. Аллакай дар синни соли 31 солагиш ӯ миллиардер шудагия бародаро. Бале идеяҳое ки дар сари ӯ меомад пеш аз замон меомад. Яъне ки фикре ки дар сари ӯ меомад, идеяе ки ӯ бояд месохт, як чанд сол ай байн мегузашт, баъд ҳамун идея уже дар сари дигарон мезад. Не ки як хатогии калон дошт дар бораи интернет. Фикр намекард ки интернет ҳамин қадар востребован мешавад, ҳамин қадар талабгори интернет зиёд мешавад. Не ки тези ошибкаи худша мефаҳмад ва ислоҳ мекунад. Дар ҳамин ҷо видео ба поён мераса бародаро. Ҳамада хай. Ҳамин калимаро Арнолд Шварценеггер неправильно ҳамин калимаро Арнолд Шварценеггер ҳамин калимаро Арнолд Шварценеггер неправильно
ҳамин калимаро Арнолд Шварценеггер неправильно талаффуз мекунад. Ва мегзарем бародаро ба ғолиб шидагӣ чӣ хеле ки шумо мебинен видео ТВ ёфтагиай 11 минут пеш ма ҳамун сари вақт скриншот кардагим 10 минут пеш ёфтагиай Король Лев. Не ки ба правилаи бозӣ касе ки якумин шида ёфт ҳамун ғолиб мебурад, яъне ки якумин шида ёфтагиай видео ТВ. ва ба ҳами бародар видео ТВ гуфтанем ки дар ин ҳами видеои немҳози меброяку дар ҳамуҷа бинависон ки ма ёфтам ва даниёта ё ки Instagram ё ки ВКонтакт ё ки ягон чита дар ҳамун комментария бинавис. Ман хеле хати алоқа мебурам, приза роя мекунам ва бародаро айса пас касе ки миёва подсказкара ҳамун минута нависонданда сразу даниётона бинависен ки ма прямо хитон хати алоқа бурам. ва касе ки намедона и чӣ бозия ям подсказка. Бародаро дар тамоми ҳамин видео дар якҷош значоки нами канали ма пинҳон кардагиай. Касе ки ҳамун значока миёва якумин шида касе ки миёва ҳамун бурд кардагӣ ҳисоб мешава. ва приз чия касе ки ҳамин подсказкара миёва фирмени бакали канали SM Шарипова мегира ва дар танаи ҳамун бакал ҳамаи значоки ёфтагӣ тасвир шудагиай. ва як чиз дигааш бародаро ки бисёри бародаро мара дар ВКонтакте нависондестиян скриншот карда доштанд ки акайна дар фалон ҷош. Не бародаро, дар комментария бинависен баъди ғолиб шидаантон баъд ма худам интихоб мекунам ки мисол касе ки якум шидагиай ҳамун одама баъд ма дар ВКонтакт ё ки дар WhatsApp ё ки дар дигар чиз менависам танҳо барое ки приза ман роӣ кунам ша. А вақти ёфтаантонда ҳеҷ вақт дар ВКонтакте дар Instagram ман нанависен ки ман ёфтам. Дар комментария бинависен барои чӣ? Барое ки ман бояд сартировка кунам ки якум шидагиай. Мисол ту меёвӣ дар ВКонтакте ман менависӣ ки ман ёфтам ша. Ман куҷо мефаҳмам ки ту якум ёфтӣ ё ки як каси дигар. Барои ҳамин дар комментария бинависен ва даниётонам бимонен. Ҳама дар раҳмат брато бошен аддушӣ ва раҳмат ки фаҳмиден.